Уф. Эй, манижа. Медонӣ ки ман барои чӣ хона отайта дер-дер меом? Барои чӣ? Барои неми ки 14 этажда зиндагӣ мекунӣ. Э, ягон пасттаракшда зиндагӣ намекунӣ, замин намебардорад то ки 14 этаж биромадаe шумо. Э, не ки қатра москади 18 сари собам лесица биромадам, фуромадам, ҳеҷ нашидам. Ба як бор омадам, иқазиқидӣ. Э, ана барои анами тӯй монда ку, ман баъди ҳами тӯй монда ҳафта дига хоб кардагӣ нестам. Дамум гирифтагӣ ай. Уф, тез бубро. Уф. Ассалому алайкум. Сози тағои, саломатиятон хуба, ҳама назар тенҷи. Раҳмат, сози домоҷон. Меша, меша, шумо тенҷи, саломатиятон хуба. Раҳмат. Бин, бин, бин. Очам амиҷа? Очам ам кухни дар, бикша. Бикша, хуш омадед. Э, саломат бошӣ. Сози дига тағои, ҳама назар, саломатият хуба. Раҳмат. Биё бирем хона, хона биё. Э, қанд бизане. Ин қолино куҷо дар тағои? Унам поёни хона даям, ойка, ҳамонҷо шустунӣ будам, биё бирем. Э, биё ман надорам, пуш дар холӣ надорӣ дар хона, куҷо ма бидорам охи? Ман саросимам, камтар саросимам мерам. Ям, мешнем, я пёлчо мехӯрем, ба мерӣ. Бо ҳами даҳантон наносая тағои. Э, ҳами чанд надор омадӣ тағои? 65. 65? Э, басай диге, дар шаҳри шумо охи набера дорен, набера дорен, бас канед диге охи ҳами нос кашида. Кадоме ки нос накаша, кайфи носа ба ҳамин носкаш худаш мефаҳмад. Э, ҳамун дар ҳамин маърака бачаҳо гуфтанд ки ҳамин хисро бовар кун, нос айболои нос сигарет мекаша, айболои сигарет арақ хӯрдеса. Э, хеле бесаломатитонда зарар дорад, умртонда кам мекунад тағои охи. Э, ҳамааш дурӯғ. Мир момам 100 сол нос кашид, 100 сол ба мир. Ҳамааш дурӯғ. Э, дурӯғ нест, ҳамин одаме ки нос бикаша, сигарет бикаша, арақ бихӯра, умраш кам мешавад. Э, вой мебад кардӣ, он ҳама ҳамсояи моро бачааш на нос мекаша, на сигарет мекаша, на арақ мехӯра, фақат шир мехӯрд. Ин рӯз мурд. Э, не. Ман чанд сола буд ки? 3 моҳа. Занак. Лабе мардак. Саломатиё чӣ хеле? Меша мардакҷон, ба ҳам дои худ гаште. Интересно. Интересно. Чӣ интересно? О зиндаиё. Чӣ? Не, шӯхи кадамака дига дарав қар накӯхи. Ту ҳаёти маи. Ту мамоти маи. Ту қанду асали маи. Чӣ хел матра ҳамин гапҳоро мегум. Овозҳои кия занак? Овозҳои Саъдӣ. Имрӯз чандшанбе ай? Ассалому атаҷон. Ассалому атаҷон. Ва алайкум ассалом. Ассалом, ассалом бачам. Имрӯз чӣ ба барвақт омадӣ? Боя ки касал шидӣ ба фикрам, а? Не, муаллимамон касал шид. Ҷавоб додакмона гуфт ки пага пул биёрем. Чӣ биёрем? Пул. Э, шумо безор карден мара бачам. Пули дафтар, пули ручка, пули хӯрданӣ, пули мо, пули э, пули ҳоҷатхона, пули бур. Э, бачам, э, ина ҳоҷатхонара ман барои шумо кардам. Бирен истифода барен, бабарен мактабтон охи. Ҳай, пули иш биёр, пули уш биёр, девонаам карден ябора. Бо муаллимамон гуфта ки ба тозагӣ риоя кунен, ӯ бо чизо очат нест. Чӣ механдӣ? Пага ба сари бад мерам. Рост мега охи. Ол пага нигоҳ чӣ корш мекунӣ, пага ба сарш бирам, пули ҳама чӣ пурсиданда мепурса, почаду борчиста нест. Занак, гизала наша, рост мега. Тозагиро риоя кунед охи бачам. Чанд сум гуфтанд та? Гуфт ки 5 сомонӣ биёрем. 5 сомонӣ? Хай, 5 сомон боша ба хайр. Офарини мана мегӣ? Ту ҳар рӯз кор даӣ. Пули и бите, пули вай бите, оча гишнаем, оча ташнаем, сад офарини ман. Барои чӣ модар меган? Бачам, пули коғазӣ битим ё тангагӣ? Отиҷон, ҳамин 5 сумӣ тангагиро дар 5 сумӣ коғазӣ печонду битема, яке рада гум накунуша. Эй, это хушовоз. Салом алейкум. Соз тинҷи, саломатӣ озурак. Куҷо мегир охи 1 соат чи тра нигоҳ кардасам? Қатиш 2 соат бо баъди 2-3 соат. Шумо ҳама вақт съёмка да якум меоед. Кани якай Қурбон? Охи на гуфт монтаж кардасам, саҳнаро монтаж кардасам. Гуфт баъди 10 минут ҳамеша мешам. Вой, ҳами ҳози вақти монтаж кунӣ, бугу шавра монтажра бикун, нахо рӯзона да монтаж кунӣ. Аки шав барои шава, рӯз барои рӯз. Рӯз барои монтаж. Намешава. Оли дақиқа истодагӣ мо гу 3-4 саҳнара мегирифтем. Ҳози меояд, гуфт ки 10 минут пас ҳамиҷа мешам, не ки аки 10 минут вай будам. 10 минути вай будам. Ним саат. Ку я бор дига занг Ина такси даём. Ина омадаестам. Ина лифт даём. Ина лифт да фуромадам. Ина связь гум шид. Связь гум шид. Чип аёдом баромад, ма медонӣ ку? Ай, ай, вой, вой. Тарсонди ма додарҷон. Ай, аки Дилшодҷон шумое. Ассалому алайкум. Апаи Муҳайяҷон шумое. Бале. Бовар кунед, ма медонӣ шуморо чанд қашид кофтесам. Ассалому алайкум. Ҳами айрӯзе ки шумо буромаде ку, ҳами ма шуморо ку зиёда ай чанд сол шуд мекунам, ина хайрат дидам. Ҳамон гардиша ку пеш светофор. Ма шуморо айдам то поида, поида, поида омадам то ягон чи ма шуморо қабам. Ма шуморо ёфтам, то гу бениҳоят қинда. Бовар ки беқасам, шумо дар ҳақиқат апаи Муҳайё шумое. Апаи Муҳайё шумое. Саломат бошед, акаҷон. Ма гарени мухлиси шумое. Ай сарупо, ай дил, ай қалб бениҳоят ашадди мухлиси ҳарди шумоем. Ма барои шумо ку бовар ки накунед ку ман барои шумо, барои саҳнаҳои шумо лиш фидагиём мемонам барои шумо. Шумо зуре бовар кунед. Хай биё ҳама дилам намонад барои хонагиам, ҳама отаву очам, ҳама оиламо мухлиси шумоем, ҳама дискакои шумо ку. Ман дискакомо ҳатто ку дар ҳами кисомо мегардам, ки ҷое бирам ягон ҷо дисиём ку тамошо мекунам. Бия як сурат гирем, мурам то Малиш биё додарҷон. Қиматам ина мурам, қиматам боша ки як сурати хушрӯ гирем. Ай хай бо шумо пеши манда, бо шумо Саломат бошед, раҳмат. Ниёка, ниёка. Ай ҷоли, ҷоли. Як, Бо калонтар. Ала, як. Бояд дига хигирем. Ду, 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 ана се. Бовар ки мо аз шумо бениҳоят миннатдорем. Як ягон ҷиянат хона рафта, ҳамин сурата нишон та Нишон битен. Ҷиян нуро агар хобпонара шумо нишон тиюм, тарсда хомера. Шӯхе да, Одам шӯхе да. тарсонак. Ман бовар барои шумо мурдагӣ мемонам баротон. Ака Дилшодҷон, ман шуморо ҳар рӯз дар Инстаграм мебинам. Саломат бошед. Апаи Муҳайёҷонам мебинам. Дар сайтҳои шумо мебинам, дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ мебинам. Фейсбук. Медонӣ, Инстаграми ма чай? Ҳа, Инстаграми шумо чумо ман мухлиси ашаддим. Нахо Инстаграми шумо надорам. Ман ҳатто номери телефонтонам медонам. Инстаграми шумо Дилшод официал. Бале. Дилшод официал. Дилшод официал. Ман сайти шуморо подписаться кардагим. Ҳам як чи мепурсам, ака Дилшод ҷони ма. Ҳами сайти, ҳами апаҷони ма Инстаграм дора, апаи Муҳайёҷон Инстаграм дора? Инстаграм. Инстаграм ку Инстаграм ку надора, лекин картаи Душанбе Сити дора, ҳамая подписаться ку.